салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Агар шумо бори аввал бошен, дар ҳамин канал подписатсия кунед, колокольчика баҷиқен, лайк мондагӣ набошен, ҳамун лайк монен савз шава, ман хеле хурсанд мешам. Мо имрӯз гап мезанем. Бисёри одамо хай мегӯянд ки та яки ҷои мисоли гап ҳозир хай дар ҷои ана чанд солаи ҳама ҳамиро дар ҳамин имрӯза видео мо гап мезанем. Агар шумо мисоли гап бихоҳед ки тамошо кунед бифаҳмед, видеоро спокойно то охирша тамошо кунед, ман дар шумо мефаҳмонам. имрӯз мо сар мекунем. Бисёр саволҳо мешавад дар комментарияи ман. Мега ту бачаи нағзи, ту бачаи хуби, бачаи хоксори. Мисоли гап мега айки ҷои ту, чанд солаи, қатъи ту чӣ хел вохӯрдан дар кор. Бисёр одамо дар комментария менависанд. Ҳозир дар ҳамин видео спокойно тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмед. бисёри одамо менависанд ки ихе ухе савол бисёр метиҳанд. хай чӣ хеле охе аис инстаграм кушодем. Инстаграмда ман хиёлам кам смс мешавад ки смс рӯбарӯ. ман ина ҳамин рӯз дидам, ҷои смсша ёфтам, ҷои ҳамин смсае ку ҷои одамо мегирам менависанд. ман ҳамин рӯз ёфтам. агар не то ҳамин қарӯза ман хай дар ҳамин дигар ҷо будам. Як ҳамин бача мефаҳмид дар ҳамин шаҳр буд. ман хай дар дигар ҷо будам, як кори чӣ доштам. ҳамин рӯз омада маро нишон дод ки гуфта инем ҷае гуфт не ки осон будаю. ман просто хидмат ки чизе ки нафаҳмид қиинайда барои ҳамон қадар ёфтам. смсо бисёри бад буда. смсо хеле бисёр. хеле хеле гапҳо дӯстони азиз. имрӯз гап мезанем дар бораи ин хел чиз айки ҷои чӣ хеле чанд солаи ихе ухе. бисёр савол мешавад, бисёр савол мешавад ки ихе ухе. рости гап ҳамин хел саволо бисёр мешавад ки майлеш ина ман ҳозир дар бораи ҳамин чиз якта ба якта гап мезанам, шумо гӯш кунед. ниҳол бе як чой бихӯрам ки ҳамин бисёр ҳамин имрӯз ҳамин хайна бинем студия хеле навигарӣ шуда. хеле чизи фасон харидем. хеле дӯстони азиз, чӣ хеле бисёриш мегӯянд ихе ухе айки ҷои чанд солаи ихе ухе. рости гап чӣ хеле ухе ҳамин имрӯз ҳамин хел гард шид ки ачкира монем ки камтар сарм дард раса. камтар исканем ки прическа камтар фасони бад шава ки чашмам афтоза реса. нами хеле гапҳо. хаям тоқира монем ки бо нагем ки тоқит канӣ. короче говоря, хай чӣ хеле охе. ман намедонам рости гап короче дунё ҳамин хеледа. дунё ҳамин хеле ки чӣ ҳамин чизоро мебинӣ. биям ачкира гирем ки бо як хай нагем ки ачкита чида монди. хай дунё ҳамин хеледа. барои ҳамин қадар дар хай дунё сари хай паворот дора. бораи ҳамон қадар ҳар як гардиш дора. короче говоря, намедонам айки ҷои мисоли гап ним хеле гапҳо. ман ҳамин хай дам ба дам ташна мешавам. дам ба дам ташна мешавам. саҳрӣ гуфтам ҳамин коферо мехӯрам. чӣ харидам? қимат харидам. мехӯрам гуфтам айдо хай буром. короче як чиза ман айхотирам қариб буроя. ҳамин инстаграм ман исмати ислом ай. инстаграмда сурати ман анам хеле. ҳамин хеле сурат дидем, значит ман бударем подписаться кунем. исмати ислом тамом. бо прямой эфир мешавад дар уҷа. суратҳои хушрӯ айхадам. дар уҷа видеои айхадам мешавад. ҳатман подписаться кунем. агар бихоем мара живой бинем, дар ҳамаҷо прямой эфир мекунем, савол ҷавоб мешавад. марҳамат, подписаться кунем.
خیلی دوستان عزیز، امروز ҳамаи корам бисёр буд. Ису мошини қадр ба давом бара, кори вайра ҳал кард, ба давом кори иро ҳал кард. Ису панха проблема бисёр. Шогирдо ису чӣ мекунанд? Медавом мерам, ису таксиро заказ мекунам, мегӯям баҳри иро бар. Мошино холӣ нест, мошинои хидмат чӣ хел охи? Ҳамин шогирдо ису хеле гапҳо дам. Ҳамин хел фонари ка заряд хеле дошта бошад. Иро дар заряд мемонам ки шавта даркор мешавад, барои чӣ ки шавха бандито меояд, яке рӯшан мекунад, даркор мешавад. Пашо ҳолам чи дар ҳамин ҷа. Инем хеле гапҳо дӯстони азиз. Чӣ хеле ки шумо медонед, ман хеле чизам, хеле маълумота аймақа фаҳмидем. Агар шумо ягон саволи конкретна дошта бошед, дар поини ҳамин комментария фикротонро бинависед. Ман фикрҳои шуморо ҳатман мехонам.